салом дӯстон, хела шуд бозиҳои топ-5 мусобиқаи футболи аврупоиро обзор накарда будем. Ин ҳам дар ҳоле ки ҳар ҳафта дастҳо ду бозӣ баргузор мекунанд. Рӯзи якшанбе дар Англия бозии чемпионӣ миёни Арсенал ва Ливерпул доир гардид. Дар Испания бошад, дастҳои шаҳри Мадрид бо ҳам рақобат намуда ғолибро муайян накарданд. Дар ин видео танҳо аз бозиҳои асосии футболи аврупоӣ гап мезанем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ғалабаи МЮ бар Вест Хэм Юнайтед худ на танҳо як пирӯзии бузург ва натиҷаи нек барои девҳои сурх буд, балки МЮро ба ҷои шашум баровард. Манчестер Юнайтед баъди ин пирӯзӣ 38 хол гирифту Гарначо дубл кард. ҳамлагари нави даста Хойлун дар бозии чорум пайҳам гол мезанад. Манчестер пеш аз ин бозӣ аз қурбониёни садамаи ҳавоии Мюнхенӣ ёдоварӣ кард. Бо нигоҳи ба таърих бояд гуфт ки 6 феврали соли 1958 ҳавопаймо бо 44 бозингарону мураббиён, журналистону мухлисон ба садама дучор шуд ки дар натиҷа 23 нафар ҷон бохтанду 19 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. маҳз баъри ёдоварӣ аз чунин саҳифаи ғамангези таърихӣ Манчестер Юнайтед як маросимам доир шуд ва мухлисон навиштаҷоти "We'll never die" мо ҳеҷ вақт ҷон аз даст намедиҳемро дар минбар паҳн карданд. маҳз ҳамин рӯз МЮ ҳақ надошт ки мухлисонро хафа кунад, вале бо вуҷуди ин имкони аввали голзанӣ нахуст назди дарвозаи Андре Онана ба миён омад ва дарвозабони камерунӣ бо як азоб зарбаи Томаш Соучекро бо рикошет аз Ноев Агер бартараф намуд. Посухи МЮ баъди 5 дақиқа сазовор дода шуд. Агар зарбаи Бруно Фернандешро Алфонсо Ареола безарар кард, вале баъди зарбаи Расмус Хойлун дар дақиқаи 23 дарвозабони лондониҳо дигар бечора шуд. дар омади гап, ҳамлагари даниявӣ то ин дам 14 бозии бегол дошт. то танаффус новобаста аз талоши бозингарони Вест Хэм дигар гол нашуд ва ҳамагӣ ба истироҳат рафтанд. баъди танаффус ба МЮ танҳо ҳамагӣ 4 дақиқа лозим омад то голи дуюми худро занад. то баъди зарбаи Алехандро Гарначо ба Агер бархӯрд ва вориди аллакай дарвозабони дигарии Вест Хэм гардид. дар нимаи дуюм дигар Ареола не, балки Лукаш Фабиански 38 сола дар дарвоза буд. Гарначо бо нишастан ба тахтаи рекламавӣ аз гол ҷашн гирифт. ин ҳам ҷашнгирӣ бо услуби Роналдо буд. ҳарчанд Ди Мария барояш маслиҳат дод то голҳоро бо услуби ҷашнгирии Месси истиқбол бигирад, ӯ бозам гапи ҳамаашро нагирифт. яъне ин ҷо чизе дил мегӯяд, ҳамонро бояд кард. баъди ин хурсандӣ ҷароҳати зонуи Лисандро Мартинес мухлисони Девони Сурхро ғамгин кард. дар фурсатҳои ахири бозӣ бошад, мизбонон пурра дар майдони рақиб буданд. ҳуҷуми суръатнок дар дақиқаи 84 бо голи дуюми Гарначо аз паси Хойлун анҷом ёфт. ҳисобам 3-0 шуд. МЮ ба дуюмин пирӯзии пайҳам расид ва аз Вест Хэм дар ҷадвали Премер-лигаи Англия пеш гузашт. айни ҳол дастаи Тенхак дар зинаи шашум аст, вале аз топ-4 онҳоро 8 хол ҷудо мекунад. вале аз қафо дар ҷадвал Вест Хэм бо 2 хол камтар аз МЮ, Брайтон бо 35 хол ва Ньюкасл бо 33 имтиёз тез-тез нафас мекашанд. Тенхак бошад баъди он танқидҳои сахт бо ҷавонони қобилаш раи корро пайдо карду ба оҳистагӣ хазида боло баромадан мегирад. ин ҷо дигар фарқе нест ки Гарначо чӣ тавр аз голзанӣ ҷашн мегирад, балки муҳим гол асту бозам холбозор дар иҷрои Хойлун ва худигин Гарначо. Вест Хэм Юнайтед ки бо ҳисоби бузург шикаст хӯрд, дастаи дигари Лондон бо номи Челси бошад, дар бозии барои ҷои 10 Премер-лигаи Англия ҳам дучори бохт шуд. дар даври 23 Премер-лигаи Челси ва Вулверхэмптон дар варзишгоҳи Стенфорд Бридж бозӣ карданд ва Челси бо ҳисоби 2-4 мағлуб гардид. нахуст дар дақиқаи 19 Кол Палмер ҳисобро кушод ва Челсиро ба пеш баровард, аммо дар наздиктарин фурсат дар дақиқаи 22 Матиус Куня ҳисобро баробар кард. дар охири нимаи якум дар дақиқаи 43 бошад, автоголи Аксел Дисаси боиси пешравии Вулверхэмптон дар ҳисоб гардид. нимаи дуюм дар дақиқаи 63 бозам Куня худро нишон доду дубл кард. барои Куня ин охири кор набуд. ӯ дар дақиқаи 82 аз пеналти гол зад ва хетрик намуд. мизбонон танҳо дар дақиқаи 86 аз хоб бедор шуданд ки аллакай дер шуда буд. Тиаго Силва аз партофти Михаил Мудрик як гол зад, вале бозӣ бо ҳамин натиҷа тамом шуд. Вулверхэмптон бо ҳисоби 4-2 пирӯз шуд ва Челсиро дар ҷои 11 монд. гургон худ ба зинаи 10 қадам монданд.
31 холи дастаи Почетино дар 23 бозӣ маънои онро дорад ки ин мутахассиси аргентинӣ то ҳол ҳеҷ аз уҳдаи кор баромада наметавонад. Хави бар ин мураббиён агар аз бебозингарӣ дар азобанду бе он ҳам хол ҷамъ мекунанд, вале ин мардаки оромтабиат дар Челси бо доштани як батальон бозингар ҳам аз 10 гона поён аст. Мисли Грэм Поттер агар моликони Челси зиёд тоқат кунанд, ин мавсим ҳам Челси ягон рохати Евроҷомҳурро ба қаб карда наметавонад. Як бозии дигари муҳим дар даври 23-уми чемпионати Англия ки рақобати марказӣ ҳам ном дошт, миёни Арсеналу Ливерпул доир шуд. Рақиби порсолаи Сити дар пойгаи қаҳрамонӣ тавонист ҳарифи имсолаи Ситиро пешпо диҳад. Арсенал бо ин пирӯзӣ зидди Ливерпул ахиран қасди бохт дар ҷомро гирифт. Ғалаба бо ҳисоби 3-1 на танҳо Арсеналро ба Ливерпул наздик кард, балки ба пештозии Сити ҳам шанси бузург дод. дар варзишгоҳи Эмирейтс шогирдони Артета аввал шуда гол заданд. Аллакай дар дақиқаи 14 хатарноктарин бозингари лондониё Букайо Сака дастаашро ба пеш баровард. Ҳарчанд дар дақиқаи 3 иловашудаи нимаи аввал Ливерпул бо автоголи Габриэл Магалянес ҳисобро баробар кард, вале ин оромӣ пеш аз тӯфон буд. Бозии боварибахш ва ҷасуронаи шогирдони Артета ҳоли дастаи Клопро ба дараҷаи танг намуд ки Нюнес дигар тири дарвозаро ёфта натавонист. Голи дуюми Арсеналро бошад Габриэли дигарӣ дар дақиқаи 67 зад. ҳам Мартинелли буд ки ба пирӯзии Арсенал ҷони дубора бахшид. Ливерпул бошад то дақиқаи 88 ба мусовии дил мебард, вале вақте ки 2 дақиқа ба анҷоми вақти асосӣ боқӣ монда буд, ормонҳои онҳо ба гур рафтанд. Ибраҳим Конате корти сурх гирифту имконияти Ливерпул ба 0 баробар шуд. Леонардо Тросар бошад дар дақиқаи 92 голи сеюмро ворди дарвозаи Алисон намуд ва ба пирӯзии Арсенал бо ҳисоби 3-1 нуқта гузошт. баъди ин пирӯзии Арсенал 49 хол гирифту бо 2 хол камтар аз Ливерпул ба зинаи дуюм баромад, вале муҳимтар аз ҳама зинаи сеюми Сити бо 46 хол ва 2 бозӣ дар захира аст. Шогирди собиқи Пеп бо ин кораш ба қавли мухлисони Ливерпул ҳамаи корро ҷазир кард, яъне Сити имкони аз Ливерпул гузаштанро пайдо карду ин мавсим метавонад дар охир ба дасти ҳарди онҳо як дурбин диҳад то дар ҷадвал аз қафо тамошо кунад ки чӣ гуна Сити ба мара мерасад. дар Испания Реал ва Атлетико дар ҳоли ба ҳам бархӯрданд ки дар пойгаи қаҳрамонӣ дастаи шоҳонаро каталониёҳои навро ғам медиҳанд. Реал Мадрид ки ҳамчун пешсафи ҷадвали Примера аст, дар ин бозӣ низ чун мизбон бартариро аз аввал зери даст гирифт. Ин буд ки баъди талошҳои зиёд дар ҳамла Браҳим Диас ба кушодани ҳисоб даст ёфт. Ҳарчанд аз ҳардуи ҷониб талошҳо барои голзанӣ зиёд буданд, вале гумон мерафт ки Реал бо як гол пирӯзиро барояш таъмин карданест. Бо ин нияти мақсад ва ҳадафи бештар кардани холҳо аз Жиронаи часпида дар пой албатта ки дастаи Симеоне розӣ нашуд. Диего Лоренто дар дақиқаи 96 гол зад ва як холро аз Реал кашида гирифт. бо ин пирӯзӣ аз даст рафта бозам фарқияти духола байни Реалу Жирона дар ҷадвал боқӣ монд. Ҳамин тариқ бозии сангин бар муқобили худи Жирона хеле муҳиму имтиҳони сахт барои Реал дар даври баъдӣ хоҳад буд. Аммо аз як ҷониби дигар чанде аз бозингарони калидии Жирона бо сармураббӣ дар ин бозӣ нестанду, ин ҳам ба фоидаи Мадрид аст. дар бозии марказии даври 23-уми серияи А бошад дастҳои якум ва дуюми Италия ба ҳам омаданд. Гумон мерафт ки бо пирӯзӣ дар ин бозӣ Ювентус аз Интер дар ҷадвал пеш мегузарад, вале чунин нашуд. Интер бо дилпурӣ Ювентусро дар дерби сартосари шикаст дод ва бо 4 хол пешсаф шуд. Дастаи Инзагиро ин пирӯзии муҳим бар муқобили рақиби асосӣ ба Скудетто боз ҳам наздиктар мекунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.